گونوزجان رحمتی کلام بعد بای حبیب چه خیلی احساساتو قایل میشه که بای دادی یا نه؟ نه من قایل نمیشم. پروستا وقتی حبیب بودشهش قپید دستش پشه شیشت. ما پشه را کشتنی بودم که سودیا خیال کرد که ما تپ کردیستم. камера бинен мефаҳмем ки бона зур маладес оянда нияту чие нияту чико кардани хеле мебинем тоҷикистон рафтанем орзуи деринамай хати ташриф халилов чемпиони ҷаҳон оид ба рафт омад охирон бой ман мехоҳам қатъиян гузаронам баъд ба ҳамин тамом шуд. Бача ту ҳоли ҳами дара назадай ку ду моҳ шиде бача барои дар лой дар кора конкрет дори буро лой бу тема бичаспону мушуки не лой чида проблема беози ҳалиш мекуна ина бачао ча бачаи обични лояй ку лоя охи лой гуфти буги нараси бо миёрум итари лой не мани что были в кармане построить дом бачату далёки хай ту ҷики гавза охи лой меги ма ҳайрон мешам шавҳар дорен? Не, ман шавҳар надорам. ман худам шавҳарам. чӣ мекунам шавҳара? она шао бурд ку и шумо шавҳар будехтон трансин чи ҳами я духтарак ресторан ба ресторан шу кофтеста ҳавая намегире бениҳоят хушрӯин ай ҳама хушрӯтарин леди дар душанбе дурӯғара ака гуфтестаму хаямудам раҳмат ташаккур. ба шавҳар баромаданӣ несте дига ягон марда ки ба инсоф ягон марда ки хуб пайдо шавад дар шавҳар кардан хубай неки к сожалению апай фирӯза лоху лашара мардаки қилам кам шида рафтаги ҳамаш зан дора ҳама ҳами духтаро соҳибӣ кардагиан лашарам намондаги қил пул магарам ки тоқат кунӣ ягон қил ёфт шава баъд ҳами шуморо бигирада агани муҳтарам бачако дараҳрӯ муҳтарама духтаракора гап натен ки як гапи додагии шумо як комплименти шумо 15,000 сомон меғалта ози баъзе духтаракҳо баъзе бечораи беномусаш ай пишти ҳами кору бор ҳаёт чапеш бурдестай доғай ки ягон пацан гап монбита дараҳрӯ бираван заява бинависонам дао 15,000 сомон сағирата мера якни моҳ қатъи айшваря рай зиндагӣ мекунӣ бача марайха гӯшт фарқиш ёфт марайха гӯшт бача гӯшта мара мара бача гунӯзҷон раҳмати калом баъди бой ҳабиб чӣ хеле эҳсосоту қоил меша ки бой додӣ ё не? Не ман қоил намешам. просто вақти ҳабиб будишааши қапид дасташ паша шишт. ма пашара киштанӣ будам ки судя хиёл кард ки ма тап кардистам. камера бинен мефаҳмем ки бона зур маладес оянда нияту чие нияту чико кардани хеле мебинем тоҷикистон рафтанем орзуи деринамай хати ташриф халилов чемпиони ҷаҳон оид ба рафт омад охирон бой ман мехоҳам қатъиян гузаронам баъд ба ҳамин тамом шуд. бача ту ҳоли ҳами дара назадай ку ду моҳ шиде бача барои дар лой дар кора конкрет дори буро лой бу тема бичаспону мушуки не лой чида проблема беози ҳалиш мекуна ина бачао ча бачаи обични лояй ку лоя охи лой гуфти буги нараси бо миёрум итари лой не мани что были в кармане построить дом бачату далёки хай ту ҷики гавза охи лой меги ма ҳайрон мешам шавҳар дорен?
نه من شوهر ندارم. من خودم شوهرم. چون میکنم شوهرم؟ اونا او برد کو ایشمو شوهر بوده ختون ترانسین چی همی یا دخترک رستوران با رستوران شو کوفتستا هوا نمیگیره. به نهایت خوشروین ای همه خوشترین لیدی در دوشنبه دروغ را که گفتستا مخیامدم. رحمت تشکر. با شوهر بر اومدنی نیست دیگه. اگون مرده که با انصاف یگون مرده که خوب پیدا شراب کنه یه دنیا در شوهر کردن خوبه. نکی К сожалению, апай Фируза лоху лашара хе мардаки қилам кам шида рафтаги ҳамаш зан дура ҳамаям духтару соҳибӣ кадагиан лашарам намондаги қил пул магарам ки тоқат кина ягон қил ёфт шава баъд ҳамин шуморо бигирада агани. Муҳтарам бачаҳко дар раҳрӯ муҳтарама духтаракҳоро гап натен ки як гапи додагии шумо як комплименти шумо 15000 сомон меғалта. ози баъзе духтаракҳо баъзе бечораи беномусаш ай пишти ҳами кору бор ҳаётша пеш бурдестай. доғай ки ягон пацан гап монбита дар раҳрӯ бираван заява бинависонам. дао 15000 сомон сағирата мера якни моҳ қатъи айшваря рай зиндагӣ мекунӣ. بچه مرا گوشت فرقش yok نه گوشت بچه گوشت مرا بچه کاملا نه که بچه